дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. ба душанбе боз 9 миллион вои дигари ваксинаи зидди коронавирус ворид карда шуд. сӯхтор дар марзи қирғизистону тоҷикистон. вазъ дар сарҳад чӣ гуна аст? дар хатон 9 нафар аъзои як хонавода заҳролуд шуданд. русия парвозҳоро бо чанд кишвар аз сар гирифт. ҷабҳаи муқовимат мошини зиреҳпӯши толибонро дар панҷшер нобуд кард. бо шарҳи бештари ин хабару рӯйдодҳо бо шумо ҳастам мартаба раҳмонова. дар шаҳорчӯби ҳамкориҳои дуҷониба ва мутақобилан судманди чину тоҷикистон ба душанбе як бастаи навбатии ваксинаи зидди коронавирус оварда шуд. хабар медиҳад вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурӣ. дар маҷмӯъ тоҷикистон 500 000 ваксинаи коронавак истеҳсоли ширкати Синовак Ресарчи Чинро дастрас кард. намояндагони вазорати тандурустӣ, вазорати корҳои хориҷии тоҷикистон ва сафорати чин дар тоҷикистон дар фурудгоҳи байналмилалии душанбе 9 миллион ваксина зидди коронавирусро гирифтанд. гуфта мешавад, ки бастаи бузурги воридшуда дар анборҳои махсуси вазорати тандурустӣ нигоҳ дошта шуда, тибқи нақшаи миллии эмгузаронӣ дар кишвар истифода мешавад. ёдовар мешавем, ки тибқи маълумоти ахир тоҷикистон аллакай 5 миллиону 187 000 воя барои мубориза бо коронавирус дарёфт кардааст. таъминот аз ҷониби шарикони рушд тавассути механизми глобалии дастрасии одилона ба ваксинаҳо, инчунин тавассути кӯмаки башардӯстона аз кишварҳои донор дастрас карда мешавад. феълан дар тоҷикистон 5 намуди ваксинаи зидди COVID-19 мавҷуд аст, ки онҳо коронавак, AstraZeneca, Moderna, Pfizer ва Sputnik 5 мебошанд. тибқи қарори истоди ҷумҳуриявии пешгирӣ ва мубориза бо коронавирус аз 3 июли соли ҷорӣ шаҳрвандони аз 18 сола боло ройгон ба ваксина таъмин карда мешаванд. дар марзи қирғизистон бо тоҷикистон анбори як шаҳрванди қирғизистон ба кӯми оташ рафт. хабар медиҳад Sputnik қирғизистон бо такя ба хадамоти сарҳадии кумитаи давлати амнияти миллии қирғизистон. сӯхтор рӯзи 9 ноябр тахминан соати 5:30 дар минтақаи дахмаи вилояти Бодканд дар наздикии хатти сарҳади давлатӣ рух додааст. бино ба гузориши мақомот сӯхтор то соати 6:15 хомӯш карда шуд. дар хабар омадааст, ки мақомоти зирабт ба таҳқиқи сабабҳои сӯхтор шурӯъ карданд. дар умум вазъ дар марз субҳи 9 ноябр нисбатан мӯътадил арзёбӣ мешавад. ёдрас мешавем, ки рӯзи пеш дар шабакаҳои иҷтимоӣ навори сӯхторе пайдо шуда буд, ки гуфта мешуд дар ворух дар маҳаллаи Мари Қурум рух додааст. дар муъминобод як ҳодисаи заҳролудшавӣ аз консерва сабт шудааст. хабар медиҳад кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи тоҷикистон. ҳамаи онҳо сокинони деҳаи шулули ҷамоати деҳоти болхоби ноҳияи муъминобод буда, аллакай заҳролудшавӣ дар онҳо ташхис шудааст, афзудааст кумитаи ҳолатҳои фавқулодда. гуфта мешавад, аз ҳама фарди хурди заҳролуд шуда 6 ва калонаш 64 сола буда, ҳамагӣ аъзои як хонаводаанд. ҳоло беморон дар беморхона бистарӣ шуда дар он ҷо табобати мувофиқ мегиранд. кумитаи ҳолатҳои фавқулодда шаҳр дод, ки вазъи онҳо қаноатбахш арзёбӣ шуда ба ҳаёташон таҳдиде нест. дар баробари ин, кумита бори дигар аз сокинони кишвар дархост кардааст, ки қоидаҳои гигиенӣ ва омодаву истеъмоли маҳсулоти консервшударо донанд ва риоя намоянд. наҷотдиҳандагон ёдовар шуданд, ки дар аввалин аломати заҳролудшавӣ аз ғизо бояд фавран ёрии таъҷилӣ даъват карда шавад. сар аз 9 ноябр русия расман парвозҳои чартериро ба миср аз сар гирифт. маълум аст, ки аввалин парвоз ба мисрро ширкати Worldwind анҷом хоҳад дод. зимнан аз санаи зикр гардида парвозҳо ба Таиланд, Тунис ва Багам сар мешаванд. бо ин давлатҳо ҳанӯз соли 2020 дар пайи паҳн шудани бемории коронавирус равобити ҳавоӣ масдуд шуда буд. гуфта мешавад, парвозҳо бо Ирон, Ҳолланд, Норвегия, Умон, Слования ва Шветсия низ расман аз сар гирифта мешаванд. аммо феълан вуруди сайёҳон ба Ирону, Ҳолланд, Норвегия ва Шветсия баста аст. илова бар ин, аз 9 ноябр русия маҳдудиятҳои равобити ҳавоӣ бо Австрия, Швейтсария, Финляндия ва Аморати Муттаҳидаи Арабро лағв кард ва инчунин шумораи парвозҳо ба Албания, Булғористон, Маҷористон, Венесуэла, Юнон, Олмон, Испания, Италия, Малта,
македония ва фаронсаро афзоиш дод. ёдовар мешавем ки ҳамлу нақли ҳавоии миёни русия ва миср ҳанӯз соли 2015 пас аз суқути як ҳавопаймои русӣ дар нимҷазираи синай қатъ шуда буд. дар натиҷаи ин ҳодиса 224 нафар ба ҳалокат расиданд. маврид ба зикр аст ки нархи ҳадди аққали сафарҳои чартерӣ аз русия ба миср ҳоло аз 15 то 26 ҳазор рублро ташкил медиҳад. ҷабҳаи муқовимат мошини зиреҳпӯчи толибонро дар панҷшер нест кард. хабар медиҳад шабакаи телеграмии спутник афғонистон бо такя ба хабаргузории амаҷ ньюз. бино ба гузориши манбаъ дар пайи ин ҳамалот мошини зиреҳпӯчи толибон нобуд карда шудааст. аз талаффути ҷонӣ миёни сарбозони ҷабҳаи муқовимат ва толибон хабар дода нашудааст. пештар хабар дода шуд ки ҷабҳаи муқовимати миллии афғонистон танҳо маконҳои кӯҳии панҷшерро дар даст доранд. ҷабҳаи муқовимати миллии афғонистон амалан 16 август як рӯз баъд аз суқути Кобул дар дараи панҷшер аз сӯи фармондеҳони ҷиҳодӣ ва бақоиёи пулису урдуи собиқ дар умум нерӯҳои зидди толибӣ афғонистон эъломи мавҷудият карда буд. роҳбари онро аҳмади масъуд писари аҳмадшоҳи масъуд роҳбари ҷабҳаи муқовимати аввали афғонистон дар солҳои 1996-2001 ба дӯш дорад. ҷабҳаи муқовимат дар ҳоли ҳозир дар ягон маркази маъмурӣ дар афғонистон ҳузур надорад. нерӯҳои он дар баландкӯҳҳои вилояти панҷшер ва минтақаи андоробҳои вилояти бағлон бо толибон муқовимат мекунад. ҳамин ҷо расидем ба фарҷоми барномаи иттилоотии хабар. то барномаҳои дигар тансияту пирӯз бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.